идома. Даҳони Азим аз ҳайрат боз шуд. ӯ бо чашмони кушодшуда ба ман зул мезад ва ҳарфе аз забонаш берун намеомад. Ин гор лол шуда буд. оби косаро ки ҳамсараш барои ман овард, бетанаффус дам кашиду каме ба худ омад. Фарҳод, додари Маҳноз, ҳамон бачае ки солҳо пеш гум шуд, ин ҳама муддатҳо куҷо будӣ? Достонаш дароз аст. шумо медонед хоҳаронам куҷоянд? хешонат фикр мекарданд ки ту муддатҳо пеш мурдаӣ. Тавба, ин хел ҳам мешудааст. ӯ риши нотарошидаашро хеле молиш дод, мисле ки намедонист қиссаро аз куҷо шурӯъ кунад. баъди нопадид шуданат хоҳаронат мотам гирифтанд. корашон шабу рӯз гирья буд. ҷое намонд ки накофта бошанд. на хонаи хешу табор монд, на хонаи ҳамсинфоят, на бемористону сардхона. хоҳари бузургат бештар ранҷ мекашид. зиндагонияшон бисёр сангин буд. ноне барои хӯрдан надоштанд. хешони модаратро медонӣ, онҳо дар зимистон ба одам барф намедиҳанд. шумо ин ҳамаро аз куҷо медонед? чӣ хел надонам. бародари калониам Раҳим, худо раҳматаш кунад, шавҳари холаи Гулистонат буд ва рӯзҳои тираи хоҳаронат, нонталабии онҳо дар пеши чашмам мегузашт. баъди гум шудани худат 2 ё 3 моҳ бо ин ҳол зиндагӣ карданд. аммо ин магар зиндагӣ буд? худо душмани одамро ба чунин рӯз гирифтор накунад. на падар, на модар, махсусан агар ақрабо беномус бошанд. Маҳноз як кӯдаки маъюб дошт. намедонам ёдат ҳаст ё не. наметавонист ҷое кор пайдо кунад. хоҳарони хурдиятро вақти хӯрдану сабзиданашон буд. ин буд ки холаат Гулистон гӯштаро шуд ва хоҳаронатро ташвиқ кард ки хонаро фурӯшанду як хонаи хурдтар бигиранд ва боқии пулро то пайдо шудани як ҷойи кор барои ғизо ва либос сарф кунанд. бародарам мухолиф буд, аммо холаҳоятро медонӣ, онҳо ҳарфи шавҳарро ба як тин намехаранд. ман он вақт таксӣ мезадам. янга аз ман хоҳиш кард ки харидор пайдо кунам ва хонаро бо ҷиҳозаш бифурӯшам. медонистам ки агар ман рад кунам, дигареро пайдо мекунад. хонаро ба Сайдалӣ фурӯхтам. $5000 шуд. пулҳоро дар ҳамон идораи нотариус ба Маҳноз додам ва гуфтам ки ҳифз кунад. рӯзҳои наздик ягон хонаи якҳуҷрагӣ меёбам. як ҳафта нагузашта хона ёфтам, аммо вақте барои пул омадам, Маҳноз гуфт пулҳоро холааш гирифту барои бор ба Туркия рафт. фаҳмидам ки сарнавишти пулу хона бо ҳамин тамом шуд. ҳарфҳои Азимро бо ларза дар ҷон мешунидам. моту маҳбуд будам. боварам намешуд ки ин достони талх саргузашти хоҳарони бадбахти ман аст. ашкҳоямро ба зур фурӯ мебурдам, он қадр ки дарунам пур аз гирья шуд. мехостам аз ин ҷо фирор кунам, идомаи достонро нашнавам, ҳамон тавр ки 15 сол пеш хоҳаронамро танҳо гузоштаму фирор кардам. Азим он рӯзҳоро дубора зинда мекард ки чеҳраи лоғараш акнун дар назарам пиртар менамуд. ӯ оҳи ба дард кашид. метарсидам бипурсам ки баъдаш чӣ шуд. аммо ӯ ба суол ниёз надошт. ғарқи эҳсосот буд ва ин гор мехост ҳар чиро ёдаш буд бигӯяд ва хотирашро аз як достони ғамангез пок кунад. холаат баъди 2 ҳафта аз Туркия баргашт. гуфт ки бори овардашро савдо мекунад ва пули хоҳарзодаҳояшро бармегардонад. то замоне пул дар дасташ буд, хоҳаронатро ба хонааш роҳ дод, аммо баъд гуфт банкрот шудааст ва бо ҳамин дигар қазияи пулро ба забон наовард. ним сол ҳузури хоҳаронатро таҳаммул кард. баъд 2 хоҳари кӯчакатро ба ятимхона супурд ва Маҳнозро дар ҳамсоягии мо ба як марди занмурдаи калонсол ба занӣ дод. кӯдаки маъюбаш дар хонаи ҳамон мард аз дунё гузашт. Азим достони хоҳаронамро то ин ҷо расонду ба чашмони ман нигоҳ кард ва сарашро гунаҳгорона поин андохт. шояд манзуре надошт, аммо нигоҳаш дар назарам тавре намуд ки мегуфт: дидӣ ту беномус бо хоҳаронат чӣ кор кардӣ? ногаҳон эҳсоси сармо кардам ва баданам ларзид. ман ин аломатҳоро мешинохтам. бори аввалам набуд ва медонистам ба дунболаш чӣ иттифоқ меофтад. ларзиши баданам то андозае буд ки дандонҳоям ба ҳам бархӯрданд. Азим бо таҳайюр аз ҷой нимхез шуд. خواستم لبخند بزنم، اما آبی تلخی از حلقم بیرون آمد و یک پهلو روی یک انداز افتیدم. فرهاد، بچه چی کار کردی؟ دستی لرزانم را به منظور نگران نباش تکان دادم و از هوش رفتم.
фақат шунидам, ки азим бо овози баланд ҳамсарашро садо кард. ёд надорам беҳушиям чанд дақиқа идома дошт. аз бӯи тези маҳлули омуние ба ҳуш омадам, ки ҳамсари азим ба димоғам наздик меовард. чеҳраи зебои ӯро дар ғубори меғ дидам. аз он ки маро дар чунин ҳолат мебинанд хиҷолат кашидам ва сай кардам аз ҷой баланд шавам, аммо ӯ монеъ шуд. ба тарафи дигари кат гузашту фишори хунамро санҷид. фишораш фуромадааст. ҳозир як стакан кофе бинӯшад, дуруст мешавад. янга рост мегуфт. қаҳва ҳоламро беҳтар кард. бо азим муқобили ҳам менишастем. хомӯш будем. на ман тавоне доштам идомаи достонро бишнавам, на ӯ ҷуръате дошт ҳарфашро ба охир расонад. таксиро ҷавоб додам. кор доштааст. бетоқатӣ кард. гуфт ӯ ниҳоят. маро то шаҳр мерасонед? мебарам, аммо ҳоло каме истироҳат кун, ягон ғизо бихӯр, нерӯ бигир, баъд то куҷое хоҳӣ мерасонам. иштиҳо надорам. ҳолам хуб нест. хоҳиш мекунам, маро то меҳмонхона бубаред. ман аз кӯдакӣ тамошои саҳнаҳои тарсноки филмҳоро дӯст намедорам. ҳангоми намоиши саҳнаҳои тарснок аз ҳуҷра берун меравам, то ҳодиса тамом шавад, ё телевизионро хомӯш мекунам. шунидани достони зиндагии хоҳаронам бароям сахтар аз зиндагии саҳнаҳои як филми тарснок буд. дар тӯли роҳи аз кофарниҳон то меҳмонхона ҳарду сукут кардем. ҳолат беҳтар шуд? ҳолат беҳтар шуд, тамос бигир. ман дар ҳамин гирдувано кор мекунам, гуфт азим замоне ки аз мошинаш пиёда мешудам. ба аломати ризо сар такон додам. аз ӯ хиҷолат мекашидам. хиҷолат хеле ҳарфи сабук аст. ман дар муқобили ӯ шарманда будам. барои фирори ногаҳониям, барои зиндагии барбодрафтаи хоҳаронам, барои марги хоҳарзодаам, барои гӯри пур аз хасу хори падару модарам ва барои ин ки гумон аст акнун чизеро дигар карда тавонам. медонистам, ки рӯзҳои оянда бо касе тамос намегирам. худро дар чаҳордевор маҳбус мекунам. замонро ба ақиб мечархонам ва бармегардам ба ҳамон рӯзе, ки ногаҳон фирор кардам ва шурӯъ мекунам ба агару он гоҳ. агар мегурехтам, шояд хоҳаронам ба ин андоза бадбахт намешуданд. агар мисли бачаҳои дигар дар бозор бор мекашондам, халтаи пластикӣ мефурӯхтам ё мошин мешустам, шояд метавонистам зиндагии хоҳаронамро таъмин кунам ва Игнат Степановичро аз гуруснагӣ наҷот бидиҳам. агар ман болои сари хоҳаронам мебудам, шояд холам аз ҷабру ситам ба онҳо худдорӣ мекард. агару он гоҳ чӣ матраҳ карданаш дигар на ба дарди хоҳаронам мехӯрад ва на бори гуноҳи маро сабук мекунад. гоҳе худро сафед мекунам, ки он қадр одами худхоҳ набудам. 2 сол нахӯрдаму напӯшидам. барои хоҳаронам 3 дафъа пул фиристодам. бори аввал ба дасти якай неъмат ва 2 дафъаи дигар тавассути бачаҳои муҳоҷир. намедонам чаро он пулҳо, ки қариб $7000 буд, ба дасти хоҳаронам нарасид. барои 12 соли Финланд тавҷеҳ дорам. амдан худро барои ҳама гуму гур кардам. аз ҳама пинҳон шудам. аз акай Неъмат, аз акай Муҳаммад, ки фарзандвор дӯсташон медоштам. аз Степан, аз Сарҳанг, ки маро аз Русия фирорӣ доданд. ба Аймо савганд додам, ки ҳаргиз аз ман ба касе даҳон накушояд. мехостам, ки маро мурда ҳисоб кунанд. мехостам аз ёдҳо биравам. ҳамеша саҳнаеро тасаввур мекардам, ки акай Муҳаммад бо хушҳолӣ мегӯяд: аз Фарҳод нома гирифтам, ва чанд нафар бо тамасхур мепурсанд: кадом Фарҳод? ҳамоне дар СИЗО кашашро даронданд? худхурӣ дар Финланд зеб доштааст, ки агар нахоҳӣ, касе даратро ҳафтаҳо намекӯбад. аммо ин ҷо Тоҷикистон аст ва одамон дардҳоро бо ҳам илҳом мебахшанд. саҳар аз дафтари пазироӣ занг заданд, ки меҳмони маро дар қаҳвахона интизор аст. ҳад задам, ки акаи Сайдалӣ аст. хуб шуд, ки омад. шаби гузашта нахобидам ва барои худам ва хоҳаронам як нақшаҳое кашидам. аввалин коре, ки бояд анҷом бидиҳам, иҷораи як апортмон аст, ки хоҳаронамро дар он ҷо бемалол бипазирам. баъдан бояд бо дафтари иҷораи худравҳо дар тамос шавам ва мошине иҷора кунам. Сайдалӣ ин корҳоро беҳтар аз ман балад аст. бо ӯ дар қаҳвахона субҳона хӯрдем. ман қаҳва нӯшидам. ӯ субҳонаи муфассалро нӯши ҷон кард. дар бораи иҷораи апортмон ва мошин ҳарфи маро шунид ва дарҳол хонаву мошини худашро пешниҳод кард. хушҳол шудам, ки беҳтар аз акаи Сайдалӣ аст, ки ӯро ҳам мешиносам ва ҳам корам бидуни шартномаву коғазбозӣ анҷом мешавад.
برای کاغذبازی وقت نداشتم. باید تمام مشکلات را قبل از انجام ویزای یک ماه حل کنم. می توانی همین حالا به آن خانه بکوچی. شرایطش خوب است، تازه و مرتب. یک خانم هفته یک بار خانه را تمیز می کند. برای مستاجری قبلی هم غذا می پخت. اگر خواهی برای تو هم چیزی آماده کند. باشد، اگر چیزی خواستم با آن خانم می گویم. آپارتمان سه حجرگی سیدعلی با در و پنجره های آهنی و حجره هایی که با شیوه اروپایی و شرقی طراحی شدند در آشانه دویم ساختمان مقابل باغ ملی است. او مرا از یک حجره به حجره دیگر راهنمایی میکرد و با افتخار میگفت که این جهاز را از دبی آورده است و آنش را از ترکیه. گویا به دنبال تحسین بود که هر بار میپرسید معقول شد. احساس میشد این خانه برایش بسیار ارزشمند است. خانه بالکن دارد. 2 بالکن دارد. بالکن خرد به طرف پارک باز می شود. ایوان به حوله بنا. سرانجام گشت و گذاری ما در آپارتمان به پایان رسید و سیدعلی از ماشین قهوه ساز 2 فنجان قهوه آورد و من با خوشحالی که دیگر به کوچه نمی دوم سیگار روشن کردم. سیدعلی قهوه را راستان نوشید و شناسنامه مرا با خود برد تا برای ماشین وکالتنامه بیارد. از ایوان او به حوله خوشم آمد. مثل همه حجره های دیگر کندیسنر دارد. قهوه ساز هم دسترس است. کماد آشپزخانه پر از انواع شیرینی و کلچه قند. خلاصه برای در این هوای 40 درجه بیرون رفتن نیازی نیست. هوای تفسون خرد و کلان را از کوچه به خانه ها رانده بود و در حولیچه پشت ایوان سیدعلی که در سایه درخت های پیر و کج و کلیب قرار دارد به جز یک ماده سگ جان زنده به نظر نمی رسید. در پیش سگ نه کاسه آب بود نه غذای. دلم به حالش سوخت. مغازه های این اطراف را از یاد می دانم. کلید را برداشتم و به حوله فرآمدم. سگ انگار تنگ نفسی داشت که شکمش با سرعت پست و بلند می شد و زبانش در کنج پوزه‌اش آویزان بود. از دکان زیر ساختمان شیر و حسیب و آب و 2 کاسه پلاستیکی خریدم. در این اطراف دکان غذای حیوانات باشد؟ پرسیدم از فروشنده که حسیب را برایم خرد می کرد. همه سوپرمارکت ها اوقات سگ دارند، گفت او و کارد رو یک سو گذاشت و مرا به نزد در صدا کرد. ها آن همان بینای بلند را می بینی؟ بله دیدم. سوپرمارکت در آشانه اول همان بینا است. در یک کاسه برای سگ آب ریختم و در کاسه دیگر حسیب. بیچاره سگ آنقدر تشنه بود سر از آب نمی برداشت. طوله در اطراف نمی نمود. اما ماده سگ ظاهراً چند پیش تولد کرده است که پیستانهایش آویزان بودند. Вот вы их кормите, а они заходят в подъезде, разводят блох и всякую заразу. صدا از پشت می آمد. برگشتم و پیرزنی را دیدم که در بر پیراهن اطلس و سیاه و سفید داشت و موهای کم شمارش را در پشت سرش غنچه کرده بود. گپ می زد و چانش از خشم می لرزید و انگشت تهدید را به سوی سگ تکان می داد. سگ ترسید و آب را رها کرد و به زیر بوته های پکنه پناه برد. احتمال او سگ را آزار داده است که آب دهانش برای حسیب می ریخت و اما چشمش به سوی پیرزن بود. من دهان وا نکردم. بگذار گمان کند که زبان او را نمیفهمم. Нужно позвонить в мэрию, чтобы отправили живодеров. پیرزن کیف کوچک براق را به بند دستش آویزان کرد و خارجی های سگ پرست را حقارت کنان به درآمدگاه رو برای ماده سگ وارد شد. بیچاره ماده سگ آدم ها را آنقدر شناخته است که خوب و بد را آسان تشخیص می دهد. به محض دور شدن کمپیر به سر کاسه حسیب آمد. چشمانش آنقدر غم و اندوه داشت که دلم از درد فشار خورد. شاید به این دلیل که این سگ بی صاحب خواهرانم را به یاد می آورد. خواهرک های بیچاره من. سگ را نوازش می کردم و چشمانم نم می کشید. پیستان های پوچش پر از شیر می شد. سیدعلی مرا در همین حال پیدا کرد و چشمان پرآبم را دید و لب نکشاد و کالتنامه را با شناسنامه‌ام برگرداند و خداحافظی کرد. هر قدر برنامه می کشیدم و ملاقات را از روی برتری موضوع جابجا می کردم ولی نمی دانستم دیدار با مهناز را در کجای این برنامه جای دهم. جریان این دیدار خارج از تصور من بود. اگر مرا بیند و خاک بر سر برادر بیناموسی مثل تو بگوید چیکار میکنم؟ دوباره به همان نقطه اول برگشتم. برای ملاقات با خواهرانم به جرأت نیاز داشتم. سحر به قرغان تپه می روم. به خانه اکی نعمت.
ӯ гуфта буд ки $3000 ба маҳноз дод ва боз гуфт ки хоҳаронам аз хушҳолӣ пар дароварданд. аз маоше ки Степан барои нигоҳубини хонааш дод $2000, аз пули кор дар замин $1000 ва аз сохтмони дачаи он марди девона $500 ба дасти одамҳои боварибахш ба хоҳаронам фиристодам. аммо аз ин мегӯяд хоҳаронат гуруснагӣ мекашиданд. акаи Неъмат пир шудааст. ӯро нашинохтам. хеле пир шудааст. пиртар аз оне ки тасаввур мекардам. ӯ маро зуд шинохт ва ба манзури диди зиндагӣ бо ман чӣ кард, лабханди дардолуде зад. чашмони дудиаш зери болҳои шикастаи абрувонаш пинҳон буд ва аз байни чанд дандоне ки дар даҳон дошт, ҳамон дандони тиллоияш хира медурахшид. гунаҳояш аз лоғарӣ фурӯ рафта ва риши камнумӯи чун шир сафед наметавонист он чолаҳои амиқро пӯшонад. маро ба оғӯш кашиду бо овоз гирья кард. хостам ҳайратамро дар паси хандаи хушҳолона пинҳон кунам, аммо акаи Неъмат дарк мекард ки аз диданаш дар шигифт шудам. янгат гузашту ҷони маро ҳам бо худ бурд. кош ман ба ҷои ӯ мемурдам ва аз ин пӯчӣ ва аз зиндагии маҷбурӣ раҳо меёфтам. бечора дилаш як зарра шудааст ки буғз мекарду дубора домани гирьяро сар медод. ӯро бағал кардам. қоматаш то шонаҳоям мерасид. бағали гарме ки бароям мисли як дунё бузург буд, акнун сарду фурӯ рафтаву кӯчак менамуд. ӯ ашкҳояшро бо рӯймоли гулдузии даври гарданаш ки шояд кори дасти ҳамсараш буд пок кард ва дар меҳмонхонаи нимарошан рӯ барои ман нишаст. янгат рӯидастони худам ҷон дод. даст афшонду лабханд зад. гуфт: ғами маро нахӯр. ман хобамро дидам. ҷои беҳтаре меравам. худатро хор накун. зам бигир. буғз намегузошт ки дардҳои акаи Неъмат аз вуҷуди пур аз ғуссааш берун шаванд. ӯ ҳиқ-ҳиқ мекард ва канда канда ҳарф мезад. панҷаи меҳрубонаш ки сари мани ятими кулро борҳо навозиш кардааст, акнун чун ҷоруби хушкида ашкҳои худашро мерӯфт. чаро ин қадар ба гуфти худаш гандапир шудааст? ӯ эҳтимол ҳамагӣ 60 сол дорад. акаи Неъмат аз дари боз ба ҳавлӣ нигоҳ кард. келин, чойу ном биёр, меҳмон аз роҳи дур омадааст. зани ҷавони зоҳиран обистан дар саҳни ҳавлии на чандон бузург сари по либос мешуст ва ҳар лаҳза рост мешуду камарашро молиш медод. ӯ ҳозир гуфт ва бо қадамҳои сангин ба сӯи хонаҳои қадимии поксадевор рафт. акаи Неъмат: чое дар кор нест. ман дар ошхонаи сари роҳ наҳор хӯрдам. келин ҳамсари Фарҳод аст. ёдорӣ, писари бузурги ман ҳам номи ту аст. бо ҳузне ки якбора қалбамро фишурд, ба чашмони акаи Неъмат ки ожанг дар гирди онҳо тур партофтааст нигоҳ кардам. чӣ гуна ба ӯ бигӯям ки ман муддатҳост дигар Фарҳод нестам ва баид аст агар касе дар хиёбон маро бо ин ном садо занад, ман баргардаму нигоҳ кунам. албатта ки ёдам ҳаст. чашмони акаи Неъмат аз ишқ лабрез шуд. писарам муддатҳост ки дар Русия кор мекунад, хона месозад. акнун ӯ нонновари хонадони мо аст. худаш онҷосту ҳамсараш ин ҷо, дуруст мисли ману модари марҳумаш. келини акаи Неъмат ки шояд моҳҳои охири бордориашро аз сар мегузаронд, шириниву мағзу мавизро дар лаби долон гузошт ва дастархони бузургеро боз карду кулчаҳои равғаниро болои ду фатери пурнақшу нигор чид. аз лаби долон синиҳоро як як оварду дар гӯшаи дастархон гузошт. оҳиста роҳ мерафт ва ҳар лаҳза гиребони пероҳанашро пеш мекашид, то шиками дамидааш нанамояд. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.